бинед чӣ қадар фасади ин бино зебову замонавӣ мебошад. Якум ошёнааш ҳамаш мураммар кардагӣ ва шумоям низ дар ҳамин бинои истиқоматӣ бо нархи бениҳоят дастрас метавонед зиндагӣ кунед. Ҳамагӣ 432 000 сомонӣ. Духонагаи пурраи фурӯшӣ ки мешавад ба сехонагаам табдилаш диҳӣ. Лекин дар ин бино не. Дар биное ки бари ҳамин бинода ҷойгир аст, дӯстони азиз, ҳамаш як маҷмӯаи истиқоматӣ мебошад ва фасади ин биноам мисли ҳамон бинои зебо мешавад. Ҳозир аз сабабе ки фасадша оли назадагианд, нархи инҷо бениҳоят дастрас аст. Барои ҳамин ин хеле фурсати беҳтаринро аз даст натиҳед. Суроғаи хонаро нишон медиҳем. Хона дар гардиши Ленингради ноҳияи Рудакӣ ҷойгир аст. Аз ин тараф худи гардиши Ленинград, гардиши фабрика ва рост роҳ ба сӯи мости 46 микрорайони шаҳри Душанбе. Аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рудакӣ. Хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Бисёри бад гап мезанем, рафтем. Двори бино. Дар ин ҷо детская площадка, ҷои истироҳат барои калонсолону кӯдакон. Дар бино дута лифт мешавад. Дар як подъезд, дӯстони азиз, ҳамагӣ 5 хона ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. Духонагаи пурра, яъне ҳарду ҳуҷрааш ва ошхонашам низ треза дорад. Ошхонаи дароз аст, дӯстони азиз. Метавонед ба сехонагаам табдилаш диҳед. Сехонагаи хуб мешавад, чунки масоҳати умумии хона 71.5 метри квадратӣ. Хона дар якум ошёнаи бинои 15 ошёнага ҷойгир аст. Аз ҳамин сабаб метавонед ҳатто ба мағозаам низ табдилаш диҳед, дӯстони азиз. Варианти беҳтарин. Дар назди бино масҷид аст, инчунин мактаб, боғчаи кӯдакона, коллеҷи тиббӣ, бозорчаҳо. Бо транспортам умуман мушкиле нест. Ҳам ба тарафи шаҳри Душанбе, ҳам ба тарафи ноҳияи Рудакӣ транспорт зиёд мебошад. сохмони бино бошад ба пуррагӣ рафта истодааст. Худатон метавонед омада бинед ки чӣ қадар сохмончиён зиёд мебошаду дар сатҳи олӣ кор карда истодаанд. Нархи хона ҳамагӣ 432 000 сомонӣ. Боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. Дӯстони азиз, хотир расон мекунем, канали Дом TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. Агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатон дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. Рақамо барои рекламаи хона 97 14 55 15. Дар ватсап ё ки телеграм муроҷиат кунед. Дом TJ, рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. То боздид, худо нигаҳбон. Дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом TJ канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. Ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. Ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. Барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем, агар даромада обуна шавед, дӯстони азиз.